Ҳарче мегум, дугона, як ҷои салқинӣ ёфтем, шиштем, а. Ина лаваки ов салқин шида. Не ки хай, ина тобистон худаш уже гузашт, ӯ вақтеш намонда. Ягон баъди 2-3 ҳафта пас нигоҳ мекунӣ, ки боду боронгарӣ сар меша. Борон ки борид, и чанг хок ҳама нест меша, ҳамаи ҷо салқин меша, боду ҳаво тоза меша, зур меша некӣ. Рост мегӯӣ. Ҳамин боронборӣ дар саломатии одам худаш фоидаам дорад. Мисол, вақте борон борид, ҳам деҳқонода фоида шай, ки мисол замино хушрӯ ҳосил метиҳад, ҳам ини дарахтҳо тоза мешаванд. Хулос ки, дугона, дар ягон ҷо чанг намемонад. Ай ҳама муҳимаш ҳами ки инами ма борона ҳами хеле нағз мебинам, ки зур айда. Инами вақте ки дар теги борон, борон ҳами хеле сахт боридест бошад, бе зонтик, бе ҳичи, дар таги ҳами шағасти борон ку ба бром раҳ бигардам, бирам, ҳами хеле нағз мебинам, ки зура. Э, дугона, мара намефурохӣ. Борон намефорота? Охи. Э, ту аҷоиб будӣ, не ки. Мара намефора. Борон зурай. Борон ини чанги хоке, ки ҳози хумон омадем, пур шидем ку, ҳамаи ин нест мекуна. Борон зурай. Медонам, не ки мара намефорад, дугона. Охи, мегум намефорам, значит намефорам. Ту орзу надорӣ, ки дар таги борон тарс шида раҳ бигардӣ? Э, дугона, агар мезанӣ, ки акнами борон бордеста боша, тори сари ма борон якта бреза. Зурай кӯҳо. Ки ҷош зурай? Зурай. Ай тори сарат бреза, шип шипи ов шави, раҳ бигардӣ, зурай ку. Мара намефора, ки ман дар таи борон бирам. Чуваку? Охи, ман намехом, ки и рӯи ма заводской автонастройка шава. Ай воя, хай, ҳамеша зиндагӣ дорем. Аку ин хонаҳои баландошиёна ҳамиқа хубӣ дорӣ, ки ҳамсояи бисёр дорӣ. Не ки охи, ин ҳами зинпоёш қти буромудану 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 бо авсу бо як азоб фуромудан, ана ҳамиш безир. Э воя, бо ҷангу ҷанҷол, бо. Я овқот мекудай, намекудай, намедодай, ки дили ҷигари моро ба ҳамун товон кудай. Дар кор нест, ҳаргиз дига дар ҳамхели хона зиндагӣ намекунам. Рафтем. Чӣ гап шид? Бо ҷанҷолай ку, куҷо ту чӯ ба қаҳру ғазаб? Мерам, хони ота мерам, дига дар ҳаминҷо зиндагӣ намекунам. Тамоман, умуман дар кор нестай. Мехесту мерам, безор шидам, неки ку. Гардани шайтоно бушкан, и хеле ҳила наку, и хеле нағма наку. Зафар як бачаи озода, чӯ бечорака мепартои, мерид. Ту ақлан о ин ҳам бечора маро бо омед бобӣ мегир, раҳми ҳамиро намехӯре, ай пеши ма дур бурда. Э, бечораи чиай вай бобӣ, бечораи чиай? Акам ду карчики, ду пиёзи меордам, ишки моро сер мекардай, ба ҳама ак моро товон кардай. Дар кор нестай ҳам хеле зиндагӣ, безор мам хеле зиндагӣ, умуман намекунам хеле зиндагӣ. Охи, эй, эй, э, то бикӯ, ақиб бигард, ин напартои, наре, ин зиндагие пастӣ дора, баландӣ Намиём. дора. Дига намиём, дига намиём, мерам, дига намиём. Мери, 2 рӯзда пушаймон мешӣ, мегардӣ, Ҳеҷ меоӣ. Пушаймон намешам, бобӣ, мерам, дига намиём. Ҳаёт танаби, дига ҳаминҷо намиём, безор ман хеле зиндагӣ. Ай ҷавоное, шумо чун кӯтоҳ андешин, кӯтоҳ ақлтон созай, ақлтон, доништон аймарам зиёде, не ки ҳамин дурандеш нестеда. О, чӯ мепартои, мери, чӣ кам будиай? Ино, бобӣ, гӯш кун. Хуб. Ҳамин хит агар хонае боше, ки на шав хорӣ, на рӯз, рӯз то бегар, шав то саҳар, вақт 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 ҷанг разбор, вақт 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 ҷанг разбор, худо, дар ҳамхели зиндагӣ тоқат мекунӣ? Не, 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 тоқат намекунам. Намекунӣ, а? Дидӣ? Ҳо. Ана бирои ана муху Зафарам тоқат накард, мо мерем. Он кас ки ҷавон аст, ту ҷавонӣ накунад, бо ҳусни ҷавонӣ дилситонӣ накунад. Ҳар ки зи хушиҳои ҷавонӣ дур аст, беҳтар бувад он ки зиндагонӣ Э, накунад. Бобӣ, сози нағзӣ? Зафарӣ! Ҳо, бобӣ. Ассалому алайкум. Салом алайкум. Ки мегум, рӯз ба рӯзи ту бетову беҳол шудеси, беҳанг шудеси, хирову хазон шудеси. Ҳамохи, ҳамохи, рӯз надорум, бачамей. Воҳ, ҳамин қадар бисёр ҳаракат мекунам, ки вое, охи, дар ҳамин сину соли ма дига исуса ҳаракат кардан мезеба. Не охи. Намезеба, не ки ма анами намеша охи. Аку падару бобиёмон ҳамита ҳаракат карда омадиён, мо ҳаракат кардасем. Инами охи. Ха кор накарда, ӯ хона ту чи ягон хона мерӯӣ, ягон чӣ кор мекунӣ дар ӯ хона ту охи? Не, аку ӯ кампир мемонад ки мо хона бурувм. Ё ки ӯ нуверакҳо мемонанд ки мо даст ма дар як кори хона бизанем. Не. Намемонанд? Не, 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 худоро шукр, ҳама кору бори хонаро соҳиб шидиянд. Ман аки чӣ кор мекунам? На ҳамин рӯзо ҳамун телевизорак ма гирён мекунаму стабилизаторшам қавташда мемонум. Хай. Мана баъд анохи худма дар ҳамун болои дивони двухуспальный мепартомам ита. Мепартоӣ. Ба ҳамин барномаро тамошо карда, ҳай ай гапҳои хушрӯи барандаҳои телевизион, ай барномаҳои хушрӯ, манзураҳои базеби и каналҳои хушрӯи ҷумҳуримон ҳамта лаззат мебарам. Бо аз ёд кардам ки ҳоли ай кадом канали телевизор кадом барнома мерава. Мерава. Ҳамаро интихоб карда тамошо мекунам. Ана ҳами азову уқубати ма чия, як бача? Чия? Ин ҳамин вақте ки ин барномааш тамом меша, маҷбур мешам ай ҷом бихезум. Одами ҳамин хум партофтагӣ, шох шудагӣ, ба як азов мехезум, ҳамин та заҳмат кашида мерам пеши телевизор, канал мезанам, ӯ барномаро меом, бо то меом болои диван дахама мепартом ки як қомат бефар мешам. Бо ин барномааш ки тамом шуд, бо мехезум, мерам ҳамаро бо як канал мезанам, ӯ барномаро меом, бо то гашта болои диван меом ки шалпар мешам. Шалпар мешам. Тамоман ҳангомадору мекана. Намеша, чӣ маҷбури ӯро канал бизанӣ, ӯ канал тамошо кунӣ. Э, хай, охи ҳеҷ гап не, ту зиқ шиди, пага мера я пулти телевизор мехарам та. Бо ӯ мегуфтиги чиай бобай? Пулт ҳамин ҷои ховти, инам ту канал зад мегирӣ, инам ту канал зад мегирӣ. Воҳ. Нохеста? Нохеста, ҳамин ҷои ховта. Тори ҳамин диване ки хоб мери ку, ҳам ту дароз мекашӣ, ин ҳам ту мекунӣ як канал. Ин ту мекунӣ дуюм канал. Канал задан мегирад. Ҳамхелия? Ҳамхелия. Ба. Ин хуб нест? Ҳаст, бой, бобой, мо барои вай пулти ту мегуфти ки маҷбурам айҷон бихезум, та бозор бирам, бору интихоб кунам, бихарам, биёрам. Худам меорам, ман худам меорам, боби. Ман худам. Худат меорӣ? Худам меорам, ман туҳфа мекунам. Туҳфа мекунӣ? Я пулти телевизор ман туҳфа мекунам. Охе, агне пул надошт бош, биё пулшо метум та андеуне ки ҳамин рӯз биёр. Ҳамин рӯз меорам. Номи телевизор чия? Мувофиқи ҳавай бирам, я пул бигирам, биёрам ту, боби. Ала ӯ телевизори ма ай бобим напамяд мондагӣ, ай номуш Горизонт.